Шудгор, кишт, дорупошӣ, ҷамъоварӣ хӯроки чорво ва ҳосили картошкаву ғалладонагиҳо, техникаҳои навъин ва дигар намуди фаъолиятро ба анҷом мерасонанд. ин дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имкон медиҳад, ки дар ноҳияҳои Рашту Тоҷикобод рушди картошкапарварӣ, боғдорӣ ва чорвопарварӣ мутобиқ ба талаботи замон таъмин гардад. Набуд, ин хел техникаҳо набуданд. Дастӣ мезадид, як вай мекарди азобу машаққат. Ҳозир мана трактор да бастагӣ байни қаторо да меравад, ду тараф дору мешапад, боз дигар ин мушкили деҳқона осон кардааст. солҳои охир ҳангоми кишт, парвариш ва истеҳсоли маҳсулот, кишоварзони ноҳияи Рашт дар асоси таҷриба ба истифодаи дастовардҳои илмие, ки рушди истеҳсолотро мутобиқ ба талаботи замон таъмин мекунад, афзалият медиҳанд. Дастрас шудани 16 трактор, ядак, алафдаравак, алафтойкунак, картошкашинонак, дорупошаки роторӣ, испор ва сихмола ба кишоварзони ноҳияи Рашт имкон медиҳад, ки аз ҳисоби имкониятҳои ҳанӯз истифода нашуда афзоиши истеҳсолотро таъмин кунанд. акнун бармои мо имконияти мусоид фароҳам омад, ки бо ин техникое ки нав дастраси деҳқонон гардиданд, тавонем тамоми заминҳоро шудгор карда партоем барои кишти баҳориму ки ҳосилнокии картошкаро дар оянда зиёд намоем. хурсандӣ мо дар оне ки пеш вақт ҳамин техникаҳо набуданд, ҳамин техникаҳо набуд, коро мушкил буданд. ҳозир ин техникаҳо қатъи албатта кор осон мешавад, дар саҳро албатта тезтар мешавад, соҳаи кишоварзӣ ҳам рушд меёбад. ҳарчи бештар ҷорӣ намудани таҷрибаи пешрафтаи илмиву амалӣ дар истеҳсолот ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ дар доираи амалишавии лоиҳаи дастгирии соҳаи кишоварзӣ дар заминаи ҷомеа тавассути беҳгардонии шароити техникии хоҷагиҳо таъмин карда мешавад. инро роҳбарияти вазорати кишоварзӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ва лоиҳаи дастгирии соҳаи кишоварзӣ дар заминаи ҷомеа ҳангоми муаррифӣ ва тақдими техникаву мошиналоти кишоварзӣ иброз доштанд. акнун хоҷагидорон метавонанд бо истифода аз имкониятҳои ҳанӯз истифода нашуда афзоиши истеҳсолотро таъмин кунанд. пештар дар ҳар як ҷамоат агар як техника вуҷуд дошт, кор мебурдем мо кишоварзон. акнун дар ҳар як деҳа техника пайдо гардидааст. дар ин рӯз ба кишоварзони ноҳияи Тоҷикобод низ техникаву мошиналоти кишоварзӣ тақдим карда шуд. дар маҷмӯъ ба базаи техникии соҳаи кишоварзӣ ин ноҳияи кӯҳии мамлакат 7 трактор, комбайн ва теъдоди зиёди мошиналоти кишоварзӣ ворид гардид. мо соҳиби техникаҳои нав шудем. аз ин ҳисоб бисёр хурсандем. сари вақт кишта ба анҷом мерасонем. соҳиби техникаи муосир шудани хоҷагиҳо дар заминаи татбиқи лоиҳаи дастгирии соҳаи кишоварзӣ дар заминаи ҷомеа сурат мегирад. беҳтар шудани имконият ба ноҳияҳои кӯҳии мамлакат шароит фароҳам меорад, ки кишоварзон имкониятҳои табииро барои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ҳарчи бештар истифода кунанд. дар маҷмӯъ дар заминаи дастгирии ҳукумати мамлакат аз тарафи лоиҳаи дастгирии соҳаи кишоварзӣ дар заминаи ҷомеа базаи техникии соҳаи кишоварзӣ 7 шаҳру ноҳияи мамлакат мустаҳкам гардонида мешавад. дар ноҳияи Рашти Тоҷикобод аз ҷумла 23 адад трактори тамғаи МТЗ, 1 адад комбайни ғалладаравӣ ва 80 номгӯи мошиналотҳои кишоварзӣ аз ҷумла ядак, плуг, алафтойкунак, дорупошакҳои роторӣ, картошкашинона ва культиватор барои коркарди байни қаторои зироатҳо ва инчунин дигар мошиналотҳои кишоварзӣ таъмин карданд. имкониятҳои табиии ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод барои таъмин кардани афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ зиёд аст ва хоҷагидорон метавонанд дар заминаи чунин дастгириҳо майдони кишро васеъ ва парвариши зироату растаниҳоро дар асоси таҷрибаи муосири илман асоснокшуда ба роҳ монда афзоиши пайвастаи истеҳсоли маҳсулоти кишоварзии босифатро таъмин кунанд.